Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони қандам, ҷавонои муҳтарам, мувассако, ҳавасакои қанди бобош. Ҳозир ман дар Москва дар Бутово қарор дорам, дар масҷиди ҷомеа. Дар ин ҷо ҳозир моро таклиф кардам, мо бояд як сухане гӯем. Вақте ки мо пуле сарф мекунем дар ҳисоби масҷид, хайре мекунем дар ҳисоби масҷид, аз моли мо кам намешавад. ваъдаи худованд аст ки вақте ки мо хонаи худоро месозем, худои меҳрубон ба мо ваъда каст дар ҷаннат ба мо қасрҳо бунёд мекунад. барои ҳамин ҳозир мо суханро ба хатиби масҷиди навбунёд мани бародар суханро месупорем. зиндаву сарбаланд бошед. марҳамат. Марҳамат, ташаккур. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Меня зовут Марат Хазраталимов. Я председатель общины «Милость». Находится на юге-западе Москвы. Сегодня мы находимся в историческом месте. Здесь 800 квадратных метров, которые мы арендовали пока. И с вашей помощью, уважаемые братья, хотим выкупить. Стоимость этого помещения была около 80 миллионов рублей. Но сейчас нам сделали небольшую скидку. И это помещение стоит 50 миллионов. Сейчас мы на ваши пожертвования и благотворительность делаем ремонт в этом помещении. В этом помещении будет находиться и мусалля. В этом помещении будет находиться и воскресная школа. В этом помещении будет находиться и исламский колледж, и культурный исламский центр. Здесь мы будем собираться. Здесь мы будем делать ифтары, проводить таравихи, джума намазы и обучать хафизов Корана, иншаллах, по воле Всевышнего Аллаха. Уважаемые братья, кто построит мечеть с гнездо птички, тому Аллах Субханаху ва Тааля даст построить в раю джаннат, в джаннате построить дворец. Иншаллах, уважаемые братья, присоединяйтесь к благому делу, и Аллах Субханаху ва Тааля будет вами доволен. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, также призывал нас делать благо, а особенно к талиб аль-илм, к студентам, ученикам, которые будут изучать Коран, сиру, тафсир, хадисы, кисс аль-анбия и другие предметы исламские. Уважаемые братья, самое истинное знание – это исламские знания, уважаемые братья. Таким образом, присоединяйтесь к этому благому делу и присоединяйтесь к тому, что сказал наш уважаемый шейх. бародарони қандам, анами картаи ҳамин бародар шумо маърифӣ мекардед, абдумалик карта ҳамин монда мешавад ва чӣ қадар шумо хайро теке мекунед дар хонаи худо ба номи ҳамин кас, ба номи шахс гузаронда мешавад ва ҳисобҳое ки мекунед дар тамос мегиред ба ҳамун номрое ки дар болои экран ҳастад. бародарони қандам, вазифаи мо фақат расондани кори амри хайр буду тамом. ина мекунем, дуо мекунем, мо меравем, шумо медонед мани бародаро кори хайр карданатон. бародарони азиз, салому алейкум. иншаллоҳ ки ҳамаи суханҳои хайр хуба гуфтанд. ба умеди он ҳастем ки шумо дар ин кор саҳмгузор бошед барои оянда, барои ҷовидонӣ, барои ҳаёти абадӣ. яъне чанд маблағе ки ҳар қадаре ки кам бошад ӯ кам шуморидан мумкин нестад, зеро ки дар мулки худованд ӯ бисёр астад. бародар, яъне ман қайд кардам номи абдумалик, лекин дар вақте ки мефиристед мелигбой насреддин жнештаги ҳамун меброяд телефона картада. иншаллоҳ номери телефонам яъне онлайн ҳамида яъне вобастагӣ дорад. салому алейкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастем, соҳ саломат ҳастем. бародарои азиз, чӣ хеле ки гуфтан ҳамин акҳо гапзан имом аст, акамон дем имоми ҳамин масҷид мешавад иншааллоҳ. алҳамдулиллоҳ, худо баракат шумта. бародарои азиз, чӣ қадаре ки метавонед дастон чанд қари ки меояд ба хотири Аллоҳ ибодат кунед. фикр накунед ки 50 рублай 100 рублай зара ҷамъ шавад. иншааллоҳ то имрӯза ки мо ҳам набудем дар ҳамин ҷо ки алҳамдулиллоҳ ки ремонт рафтустай пешкарӣ кардестай, барои ҳамин хонаи худо бисмиллоҳ мегӯи сар мекунед, дигар иншааллоҳ ки дал шиш меравад, усташ ҳам хел меравад ки худо дарак намеёбед. бародарое ки ҳастен дар ҳамин тарафи Бутово, дар ҳамин тарафи южни Бутово кадомед ки ҳастен метавонед ки ягон визо биёред ҳамҷоад омам дроман усо кор мекардастай чизе ки ай дастон меояд. бародарое ки ҳастан инҷа ба филм тоҷико бисёр алҳамдулиллоҳ зиндагӣ мекунанд,
кафе доранд, инҷа бисёр чизҳо ки доранд. Алҳамдулиллаҳ ки биёин ягон ғизошро биёрен инҷа иншоалло ки савоб мегирем, беҳтарин савоба мегирем. Ине бародарам метавонем ки номраи телефонаш ҳаст, зангш бизанем. Номраи телефони худ ака дар дасти иҳа ҷавоб метавонем. Метавонем ки занг бизанем, якамон ҳама вақт ҷавоб метавонем. гап зан кабул худо. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, бо адреси Руднева 2, Адмирал Руднева 2, мо масҷид эҳсос карда истифодаем инҷада. ҳам масҷид, коллеж, мадраса, ҷои ҳофизи Қуръон мешавад иншааллоҳ дар оянда. Ба ин адрес мо кор кардем то имрӯза алҳамдулиллоҳ дар як моҳ мо то инами чизеро ки мебинед кардем инҷа дар ин помещен ягон чизе вуҷуд надошт. То ҳамин рӯза ба ёрдами шумо, ба ёрдами Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло то иро овардем. Бо роҳбарии Марад ҳазрат, Абдумалик ҳазрат, ман ҷавобгӯи сохтмони ҳамин чиз ҳастам. ҳар ягон кас ягон чизе бихоҳад, агар ки бипурса барои ягон чи отчет кардан чӣ кардан, номерои ма дар ҳаминҷа места, ма ҷавоб мегӯям иншааллоҳ. ҷавобҳои илми ягон чиз боша ба Абдумалик ҳазрат, ба Марад ҳазрат чиз мекунед иншааллоҳ ҷавоб мегӯям. Ягон чиз нест, алҳамдулиллоҳ ки мо 2-3 нафар Марад ҳазрат, Абдумалик ҳазрат якум масҷид нест, мо сеюм масҷиде ки эҳсос мекунем алҳамдулиллоҳ дар раёни Южный Бутова, дар Лазеров 26, дар Гаври Говҷа масҷид дорем алҳамдулиллоҳ 500 квадрат. ҳамаи ба хотири Аллоҳ, ба хотири ризогии Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло аст. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. ҳай ҳамаи корро фаҳмидем ки дар инҷа чӣ гапҳо мегзарад, карта ки ҳастад, чӣ сохтмонҳо ҳастанд. харманаи шайх бо гап зад. ҳозир мо суханро ба шайх мегӯем, хайркуш мекунем. хоҳони он ҳастем ки ҳаматон бисёр дар кори хайр дастаҷамъона хайр мекунед. мо вазифаи мо ҳамин буду. ҳозир дуо мекунем, ба мо роҳи сафед шумо корбори масҷида бибинед. ману марҳамат аз шайх як дуои хайр кунем. худои парвардигаро, ҳар бандагоне ки дар инҷо саҳмгузорӣ карданд барои саҳмгузоштаи онҳо аҷри арзандае ки дар даргоҳи ту аст насибашон гардон. ҳар чӣ камбудӣ кардем, мо ошкоро кардем, пинҳон кардем, дониста кардем, нодониста кардем, худоё моро бибахш. ва даргоҳи ту муроҷиат мекунем ки ҳамин амали хайреро ки дар ин ҷо ният кардан бародарон, мо дӯстони мо, парвардигор ин амали хайри моро бароварда гардон, дар ин дунё ва охират барои мо амали некро насиб гардон, ниятҳоямонро хайр гардон. раҳмат, ташаккур ба диққататон. раҳмат. Дар Адмирал Руднева, адрес Адмирал Руднева дом 2, дар сеюм этаж, якум виход мероед. Масҷид меша иншааллоҳ, масҷиди 5 вақта 24 соат иҷода имоми дежурӣ мешавад. Масҷид, коллеж, мадраса, ҷои ҳофизи Қуръон мешавад инҷа иншааллоҳ. абзорро нишон медем. И як класса, якум класс иншааллоҳ. Класс 35 квадрат, 40 квадрат класс мешавад. Инҷа ҷои канзилар, ҷои имомо мешавад иншааллоҳ. инҷа минбар мешавад. алҳамдулиллоҳ 6 та ҷумъаи ки ҳаминҷода мехонем. женский туалет мешавад. женский туалет мешавад 4 та. Далши. Ана инҷа библиотека мешавад иншааллоҳ. инҷа библиотека мешавад. ана инҷа мужской туалет мешавад. Ну ҷашта маълум аст чӣ кора мекунад. Торша инҷода кухня мешавад. инҷода кухня мешавад иншааллоҳ. ана и классон на тарафи даст. инҷа ҳам та класс мешавад. инҷаш ё классон мешавад. ну хай муаллима иншоаллоҳ. игровой мешавад. ҳардуш техническое помещение, пожарный выход. Инҷода выставочное место мешавад иншааллоҳ.
не танҳо дар будущем иншаллоҳ иҷода коллеж меша официально метуна фарзандошона биёрам хонона официально не танҳо ки дар ҳарчи официально документ дода мешавад. Биҳад калон мудасам.